идома. мошин бо суръати тез аз шаҳр берун шуд. шаҳр пушти сар монда, талу теппаҳо оғоз гардиданд. мошин тоб хӯрда дар оғӯши дарае дар хилватгоҳи миёни теппаҳо қарор гирифт. фароед, фармон дод журналист. ҳама берун омаданд аз мошин. ҷамшед эҳтиёткорона аз пушти сари муфаттиш диккак нишаст. духтар паҳлӯи падараш рӯи санге нишаст. ориф пешорӯи муфаттиш дар даст туфангча рост истод ва ҳарфзаниаш аввал пасту ором, баъд рафта рафта баланду қатъӣ сукути дараи хомӯшро шикаст. манам Ориф, шавҳари хатича, журналисте ки сабабгори бадбахтиаш ту ҳастӣ. чеҳраи муфаттиш як лаҳза ба мармари сафеди рӯи гулхонаҳо монанд шуд. хаёле кӯшиш кард бархезад, аммо гӯё бори осмон ба китфаш афтида буду каме беэҳтиётӣ метавонист ин борро нагунсор созад ё шояд мили туфангча водораш мекард масъулияти бардоштани борро эҳсос намояд. аз ин рӯ хомӯшу оҷиз монд. духтарак бошад, бо шунидани калимаи Ориф, журналист, чеҳрааш равшан гардид. чунин менамуд ки баъди чандин маротиба ноумед гардидан аз кӯшиши бебарори супоридани имтиҳони омӯзгори сахтгире ғайричашм дошт, сазовори лутфи ӯ гашта баҳои аъло мегирад. нахот ҳамон Орифи ҳабиб, мухбири гулбонг дар Гагарин, ки ҳамеша сарпанҷа бо вазирону амалдорон мезад, шумо бошед. охир ман қариб ҳама навиштаҳои шуморо хондаам. Ориф як каме суст шуд. табиист, таърифу ситоишро зиёд шунида буд, вале баъди муддати зиёде ки зиндагиву қисмат ба ҷуз нафрату мусибат чизи дигареро лоиқаш надонист, мавриди арҷгузории духтари рақибаш гардиданро чашмдор набуд. ёдаш омад ки бо як номаи пурмеҳр аз хонандаи рӯзнома чӣ гуна рӯҳ мегирифт. аз нав зинда мешуд. қалбаш лабрези ишқ ба зиндагӣ мегардид. аммо имрӯз бояд аз чизи дигар мегуфт. бале, манам оне ки шоҳраташ аз худашу аз эҷодаш пештар медавид. ман бо кисаи холиву сари пурғурур қалами дастамро мусибатнависӣ мардум карда будам. аз нӯги хомаи ман боре ҳам ҳарфи ситоиши касе рӯи варақ нарехтааст. ман наметавонам пеши варақи сафед дурӯғ гӯям, дурӯғ нависам. одат надоштам аз бути худо тарошам, қурбоқаро ҳампою уқоб ҳисобам. ба ин сабаб буд ки дурӯғгӯёну қурбоқаҳои бечора мисли падари ту зиндагиамро талх карданд. аз мусибати ман барои хеш базм оростанд. ё ман дурӯғ мегӯям? Ориф тунду ғазаболуд ба муфаттиш нигарист. муфаттиш ки сари хурдакаки каммӯяшро байни дастонаш гирифта бо сукути талхи ҳарфи журналистро гӯш мекард, баъди эҳсоси ба сӯяш нигарон шудани чанд нигоҳ аввал як қад парид, баъд якбора худро ба даст гирифта бо заҳрхандаи талх гуфт: аҷаб саҳнаи аҷибе, монанд ба филмҳои ҳиндӣ сохтӣ, Ориф. бадбахти шумо хаёлпарастону савдозадагон аст ки имон ба сухан доред. барои зистан бояд имон ба қудрат биёред. он гоҳ метавонед ба коре ноил гардед. гумон дорӣ ки аз ин ҳарфҳои шоиранаи ту дили ман ба дард омад? хаёли хом, Ориф. аҷаб содалавҳона меандешӣ. диктафон дар дасти ҷамшед ки аз пушти сари падару духтар рӯбарӯи Ориф ҳар як суханро сабт мекард, ларзид. медонист ки журналист ҳамин лаҳза аз худ берун мешавад ва ҳамин тавр ҳам шуд. Ориф девонавор чанг ба dastoни Зульфия заду ӯро бо як силтав аз ҷой бархезонда пешорӯи падараш овард. бе он ки чизе гӯяд, панҷа ба гиребони духтар афканду куртаи нозуки вайро дарронд. ҷисми сафеди Зульфия пеши падар урён шуду фиғони талхаш панҷа ба сангҳои беҳисси дара заданд. не, ту ин корро намекунӣ, ларзид овози муфаттишу хост худро байни духтарашу журналист партояд. аммо зарбаи Ориф ба шиками ӯ ончунон сахт буд ки парида пеши пои ҷамшед афтид. лек осемасар бархест ва пиҷаки танашро кашида сӯи духтараш партофту ғазаболуд мушт ба ҳаво бардошт. ту бо қонун бозӣ накун, дар ҳабсхона мепусӣ, мефаҳмӣ? ва чун дид ки бо шунидани калимаи қонун заҳрханде гирди лабони Ориф пайдо шуд, оҷизона илова кард: аз худо битарс, Ориф. баъди шунидани сухани охирини муфаттиш, журналист гӯё девона гашт. пиҷакро аз дасти духтар кашида сӯе партофт. синабанди хурди ӯро канда тарафи муфаттиш қадам зад. чашмонаш хун гирифтаву ҳарфзаниаш берабту канда берун меомад. қонун? қонун мегӯӣ?
چی گونه قانون؟ قانونه که فقط تو رو حمایه میکند؟ قانونه که جبرش به سر من است و عدالتش نصیب تو؟ قانون را فقط وقت به یاد میآورید که کسی را باید شناسید، شکنید، خانه ویران کنید، شرمنده سازید. چرا این قانون کور خدیجه کودک به دست مانده را، خواهر سرسخت مرا، پیرزن تنهای روس را، نعمت الله عدالت خواه را حمایه نکرد؟ چرا؟ تو خدا میگویی؟ چرا تو از خدا نترسیدی؟ چرا توی که خون این قدر مردم بیگناه در گردنت است به غضب خدا گرفتار نمیشوی؟ چرا لوح سیاهی قسمت را به دست قانون و تقدیر فقط به پیشانه عاجزان می نویسید؟ چرا؟ میگویی که من از زور قدرت بخبرم؟ نه، من با گرگانه گپ میزنم. من دختر جان تو را برده مال بازار میکنم. دختر جان تو ته جسم شهوت پرستان از زور درد جان میکند. در معده‌اش مثل خدیجه هیروئین میکشاند. میفهمی؟ میدانی جسم دختر شیرینت را از کجا میابی؟ یک باره شدت حرف زنی عارف پست شد و حجت سرخ را از کیسه پیش کرتش برآورده ته منه مفتش آورد. برابر دیدن امضای قماندان در پایین حجت چشمان مفتش سیاهی زد. او میدانست، میشناخت این قماندان را. میدانست که به او بار تهدید کرده بود. اگر کار من رسوا شود با دختر جانت استراخافکه میکنیم. دیگر علاجی برای مفتش نمانده بود. زلفیه مثل عقل گم کرده با پاره دریده پیراهنش سینه نورستش را پنهان میکرد و به این صحنه چون به یک خواب دهشتناک مینگریست. این مردم پدرش را به مرگ 4 نفر گناهکار میدانند. پدری را که او چون فرشته میدانست، فرشته بیگناه. این ژورنالیستی که بار دیدنش را چند سال پیش هر دختر روزنامه‌خوان گگارین آرزو میکرد میخواهد به ناموس وی تجاوز کند. ژورنالیستی که همیشه برای عدالت و حقیقت تلاش مینمود، این لحظه روی همه گفته‌هایش، سخن‌هایش پای گذاشتن است. چی باید کرد؟ زلفیه ناامیدانه به پدرش نگریست. این نگاه نومیدانه گویا مفتش را کشت. چی میخواهی عارف؟ قصه کن که چی بدبختی ها به سر خدیجه آورده. قصه کن. دختری مرا جواب میدهی؟ به همان شرطی که دروغ نگویی. نه، دیگر حاجت رست کردن نیست، زیرا تو تقریبا همه حادثه را میدانی به جز یک دلیلی که همه زحمت تو را برای معین کردن گناهکار اساسی مرگ 4 نفر برباد میدهد. زیرا دست تقدیر و حاکمان دور به گریبان بازیگر اساسی بازی های این شهر نمیرسد. تو را زیاد شنیده ای. نعیم سلیم جانوف را کی نمیشناسد؟ حین به زبان آوردن این نام سر مفتش خم بود. از این رو ندید که چگونه دستان عارف بیمدارانه پایان شدند. چهرش را پرده نومیدی پخش کرد. عاجزانه دست به چکش برد، ولی از نگاه جمشید که وی را با هم شنیدن این نام رعشه در اندامش افتید، این حالت پنهان نماند. این نام برای مردم هم معنای قدرت، ثروت، دهشت بود. ثروتمندی سلیم جانوف را آنقدر ترغیب میکردند که بودجه شهر پیش همیان او چشمان از بحر میتافت. کسی جرأت نداشت نعیم را بد گوید، زیرا همه از وی استفاده می بردند. گاه سلیم جانوف سرپرست صغیرخانه می شد و گاه مکتب را به شفی می گرفت. گاه قتل شخصی معروفی را در صحبت‌های گوشکی با او نسبت می دادند. گاه تانه‌های به غارت رفته پخته را. عارف در بین اوج شهرت ژورنالیستیش با دلیل پاره‌خوری بار سلیم جانوف را مغلوب کردن شد. سردبیر آن وقته روزنامه که جسارت و دستی دراز داشت، دلیل‌های جمع کرده عارف را با دقت آموخته مقاله را با امضای مستعار به چاپ داد. آن وقت نعیم در مرکز وزارتخانه سرپل را سروری میکرد. برابر چاپ شدن مقاله شخصان نامعلوم یک قسم روزنامه را در چاپخانه آتش زدند. قسم زیادی روزنامه به فروش برآمده را باشد شخصان ماشین سوار از دکانها یک لخت خریده بردند، ولی آن وقت نشریه زیاد نشر میشد و قانون فریبی های سلیم جانوف از زبان به زبان میگذشت. برای روزنامه روز سیاه آغاز شد. زنگ های تلفنی، کمیسیه های تفتیشاتی از بالا سردبیر عاقل را هم به سرشته نمود. او عارف را تعجیلا نزد خود خواند. اگر دانند که مقاله را تو نوشته ای، یقین تهمت چی خوانده به محبس میپرتویند. من مؤلفی مقاله را به گردن خود میگیرم. به هر حال من خویشاوندانی به قوت دارم، هرچند انیق است که مرا از کار میگیرند.
сардабир дарро аз болояш маҳкам карда дастнависи мақола далелу арқоми ҷамъшударо рӯйбардор намуд. аҷиб буд ки комиссияе аз боло омада ҳарчанд дар бораи кӣ будани муаллиф таи коса нимкоса буданашро ҳис намуд, вале ба он аҳамият надод. маҷлис дуру дароз давом кард ва ниҳоят намояндаи боло пешниҳод сохт ки барои сӯистифода аз вазифа сардабир аз кор гирифта шавад. пешниҳод дастгирӣ шуду аҳли маҷлис аз утоқи сардабир берун шуданд. ана дар ҳамин лаҳза Салимҷонов, марди каллакалони чашмтанг, сигор зери лаб ба утоқ даромад. вай танҳо баробарии комиссия бо сарҷунбонӣ салом дод ва гӯё дигар касе вуҷуд надошта бошад, рост назди Ориф омад. дар чашмони тангаш оташи ғазаб медурахшиду овозаш мисли шахси моргазида дарднок буд. хайр навишти чӣ гирифтӣ? аблаҳ, зери лаб гуфту пас гашт ва рамоздорона бо овози баланд илова кард. ҳоло вомехӯрем Орифи ҳабиб. раис, муаллифи мақола ман ҳастам, на ӯ. бо зарда садо баланд кард сардабир. аммо Салимҷонов дар посух бо писханд сӯи ӯ нигаристу даст афшонд ва рафт. танҳо бо фишорҳои сардабири собиқ тавассути баъзе одамони боло, пуштибонии сардабири нав ки намехост журналисти хуберо аз даст бидиҳад, Ориф боз дар рӯзнома кор кард. ин лаҳзаҳои гузашта дар дунёи андешаҳои саргуми Ориф эҳё гардида, ҳарфзании муфаттиш ба гӯшаш гӯё аз дӯриҳои дур меомад. вақте ман ба ин шаҳр кор омадам, қашоқу нодор будам. моҳонаам ба пули иҷораву нони хона ба зур мерасид. таънаю писханди хешони давлатманди занам болои мурда сад чӯбро мемонд. муфлисию камбағалӣ давоми 10 соли аввали кор маро тез пир кард. аммо ҳамеша умеде дар дил доштам ки рӯзе дар кӯчаи мо ҳам ид мешавад. ҳамкоронам гоҳо ба ҳақталошию адолаткобии ман бо писханд нигариста ҳамеша мегуфтанд ки бо ин гуна андешаҳоям ҳаргиз нони равғаниро нахоҳам дид. ин андешаҳои эшон маро дар роҳи пеш гирифтаам дудила мекард ва оҳиста оҳиста ба ҷустуҷӯи нони равғанин машғул шудам. сардори шӯъба аз тағйирёбии ман хурсанд буд, чун тӯҳфа рӯзе парвандаи ҷиноятиро ба дастам дод. агар зиёдтар кандӣ, ҳаққи акатро фаромӯш накун. ин парвандаи ҷиноӣ доир ба фаъолияти савдогарзане бо исми Назокат буд. ӯро барои пурсуҷӯй даъват кардам. молҳои арзонро гирифта бо нархи дучанд мефурӯхт. он замон дар давраи шӯравӣ савдогарӣ ҷиноят ҳисобида мешуд. парвандаи ҷиноӣ ба охир мерасиду ҳеҷ фаҳмида наметавонистам ки сардор сари кадом пул ҳарф задааст, зеро баъди 2 рӯз ман тафтишро ба охир расонида бояд парвандаро ба суд равон мекардам. як рӯз пас аз занги телефонӣ ки қисматсози фардои ман гардид, дар утоқ танинандоз гардид. ин Наим Салимҷонов буд. ӯ гарм аҳволпурсӣ карда маро ба меҳмонӣ даъват кард. даъвати чунин шахси воломақомро кӣ рад мекунад? рафтам. зиёфати пурдабдаба, нӯшонӯшӣ. дар ин зиёфат Назокат ҳам ҳузур дошт. он вақт ӯ зани таннозу ишвагаре буд. Салимҷонов серкорияшро баҳона карда бо ман 2 рӯз пас аз тарабхонаи мулоқот таъин намуд. ҳангоми хайрухуш банчаи пулро ба ҷайби ман андохта бо табассуми айёрона гуфт: ҳаққи акатонро фаромӯш накунед. ман бо Назокат танҳо мондем. он шаб чӣ воқеа шуд ёд надорам. фақат дами субҳ худро дар ҷойи хоби зан дидам. ҳарчанд пушаймонӣ азоб медод, вале банчаи пул кимчихел диламро гармӣ мебахшид. пулро ҳисоб кардам. баробари моҳонаи яксолаам буд. қисмеро ба сардор додам. хандиду бозгардонида гуфт: ман туро санҷидам додар. шикори аввал ҳаққи худат, минбаъд якҷоя кор мекунем. парвандаи ҷиноятии Назокат бо баҳонаи набудани шоҳидон хобонда шуд. вақте дар тарабхона ин хабарро ба Салимҷонов расонидам, ӯ баланд хандиду ризомандона ба китфам зад. он рӯз баъди суҳбати дуру дароз ман тақдири ояндаамро ба дасти Салимҷонов супоридам. бо кӯмаки вай барои ҳар хизмат ҳаққи худро мерӯёнидам. чанд хона, чанд мошин харидам. хешовандони занам акнун назди ман даст пеши бар буданд. дери нагузашта ман сардори шӯъба шудаму сардор ба прокуратураи шаҳр хуҷаин шуд. вай ҳам аз Салимҷонов мехӯрд, ҳатто хешу табор буданд. ман дар ин гурӯҳ баъди Наиму сардор шахси сеюм ҳастам. Назокат танҳо бо супориши ман амал мекард. масъалаи хатича ногаҳон пайдо гардид. деканро бояд лаҷон мезадем. вай хатичаро дӯст медошт. мо аз ин истифода бурдем.
хатича ҳам аз тарси шарманда шудан ва аз тарси ҷони фарзанд ба доми мо афтод. бо ӯ вақте ошно шудам, ки ӯро дар ҳузури Салимҷонов дидам. ҳис менамудам, ки Наим то рафт бо гуфтаи хатича амал мекунад. занро эрка карда буд ва хатича майдони ин назокатро танг мекард. ҳарфи ӯ назди Салимҷонов аз ману назокат дида бештар қурб дошт. Наим медонист, ки хатича зани ту аст, аммо ба назокат не, ба вай бештар пул медод. то рафт ин зани зебо ба рақиби пурқудрате барои мо бадал мегардид. мо нақшаи марги хоҳари туро кашидем ва гумон доштем, ки ин марг хатичаро метарсонад, вале баъди марги хоҳаршӯяш хатича боз сахтар аз мо қасос мегирифт. ниҳоят Салимҷонов як моҳа ба хориҷа рафту фурсати қасос расид. хатичаро маҷбур кардем то ба Русия ҳероин барад, аммо чӣ хел ки ба даст намеафтид. баробари бозгашти шеф аз хориҷа пули бори охиринро бо баҳонаи кашида гирифтан надод. гарчи бор кам буд, лек барои сиёҳ кардани хатича назди Салимҷонов кифоягӣ мекард. ғайри чашм дошт, Наим гуноҳи ӯро ба эътибор нагирифт. баръакс моро истинтоқ кард, ки чаро вайро барои ҳероинфурӯшӣ истифода бурдем. мо маҷбур шудем дурӯғ гӯем. хатича худаш хоҳиш кард, касе ӯро маҷбур накардааст. барои он ки асли воқеа нуҳуфта монад, бо фармони прокурори шаҳр шербачаҳо хатичаро нобуд намуданд. хабари марги вайро ман худкушӣ қаламдод сохтаму Салимҷонов бовар кард. агар аз асли воқеа хабар меёфт, зиндагӣ барои ҳамаи мо тамом мешуд. мо ниҳоят хурсанд будем. Салимҷонов акнун танҳо ба мо гӯш мекард, вале ногаҳон он журналисти ҷавон Ҷамшед пайдо шуд. аз ӯ фаҳмидам, ки шахси дигаре пиразани рус низ аз асли воқеа хабар дорад. ба сардор занг задам. пиразанро ҳангоми аз зинапоя фаромадан назокат сахт тела дод. сараш ба семент бархӯрду осон ҷон дод. неъматулло чӣ? бетоқатона пурсид Ориф. неъматулло чизеро намедонист, аммо барои чӣ бошад, ки ӯ ба як масъалаи барои шеф хафнок, куҷо шудани фарзанди хатича бисёр таваҷҷӯҳ кард. нагӯй, бигзор он тифл куҷое бошад, ман набинам, фарёд зад Ориф. ин кори Неъматулло Салимҷоновро хавотир намуду бо супориши вай тигр бардошт Неъматуллоро. хомӯшӣ ҳукмрон шуд. Зульфия мисли шахси девона ба падар менигарист. пораи либос аз дасташ афтидаву урён пеши падар меистод. ногаҳ бархост ва сӯи падар омад. наход, ман духтари қотили фурӯхташуда. духтарам, муфаттиш хост чизе гӯяд, вале Зульфия якбора кафид. не, духтар нагӯ, ман падар надорам. ва якбора дод гуфта гирист. Ориф, ки ба ин манзара бо эҳсоси ваҷдомезе менигарист, диктофонро аз дасти Ҷамшед гирифта рӯй ба муфаттиш овард. медонӣ, ки ҳама қиссаи ту сабт шуд. медонӣ, ки Салимҷонов хиёнаткорро намебахшад. медонӣ, декан пас аз нақли ҳодиса чӣ роҳи оқилонаеро пеш гирифт. медонӣ, ки дигар зану фарзанд, мансабу пул надорӣ. медонӣ. ва Ориф бо овози баланду даҳшатнок чунон хандид, ки муфаттиш бо ду даст гӯшҳояшро маҳкам кард. гӯш кун. Ориф ногаҳон хандашро қатъ карда ба муфаттиш нигарист. духтарат бо мо меравад. агар хабари марги ту ба мо нарасад, худ медонӣ ба сари ин бечора чӣ рӯз меояд. ҳоло ман туро то ҷои корат мебарам. дар он ҷой воситаҳои марги сабук зиёд аст. ҳар чор бархестанду ба мошин нишастанд. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.